Ифтитоҳи бинои нави филиали рақами 72-и Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон «Амонатбонк» дар маркази маъмурии ноҳияи Ишкошим ба таҷлили Рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон рост омад. Дар ифтитоҳи ин иншоот роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ишкошим, намояндагони раёсати Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон «Амонатбонк» ва дигар шахсони расмӣ ширкат варзиданд. Раиси ноҳияи Ишкошим ҷамъомадагонро ба муносибати Рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ифтитоҳи бинои нави филиали рақами 72-и Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон «Амонатбонк» дар маркази маъмурии ноҳияи Ишкошим табрик намуд. Вай инчунин дигар арз доштанд, ки роҳбарияти олии кишвар ба рушди манотиқи дурдасти кӯҳистон диққати ҷиддӣ равона мекунад. Ба истифода додани бинои нави бонк дар ноҳияи Ишкошим далели ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати кишвар дар ҳаққи сокинони манотиқи дурдаст мебошад. Ба намояндагӣ аз номи раёсати Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон «Амонатбонк» муовини сардори раёсат Ризвонзода Фирдавс Зикр дар маросими ифтитоҳи бинои нави бонк баромад намуд. Аз номи раёсати Амонатбанк ва аз номи кормандони филиали Амонатбанк ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун муассиси бонк, инчунин ба раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷиҳати дастгириҳои ҳамешагӣ ва ба истифода додани чунин як бинои наву замонавӣ изҳори миннатдорӣ намуда, қадамҳои мубораки шуморо хайрамақдам мегӯем. Бинои мазкур дар партави супоришҳои Пешвои миллат ба мақсади саҳми арзанда гузоштан дар таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон ба истифода дода мешавад. Сохтмони бино соли 2019 аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Парвиз» оғоз ёфта, дар таҷлили Рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд, арз медорад муҳандиси бинокор Маҳмадалӣ Саидов. Мо, сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Парвиз 92», бинои сохтмони Амонатбанкро аз соли 2019 шурӯъ намудем. Дар ҳамин муддати кӯтоҳ бо дастгирии Пешвои миллат, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода додем. Бинои нав дуошёна буда, зиёда аз 10 утоқҳои корӣ, толори маҷлис, бойгонӣ, китобхона ва дигар шароитҳои ҳозиразамон мебошад. Дар ихтиёри мизоҷон толори васеъ, ҷойҳои нишасти бароҳат қарор дошта, кормандон кӯшиш менамоянд, ки ба онҳо хизмати босифат расонанд. Лозим ба ёдоварист, ки 24 нафар дар бинои ин бонк соҳиби кори доимӣ буда, синну соли 80 фоизи онҳо аз 35 боло нест. Дар бахшҳои мубодилаи асъор, қисми амалиётӣ ва хазина кормандони баландихтисос ба мизоҷон хизмат мерасонанд, арз медорад мудири филиали рақами 72-и Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон «Амонатбонк» дар ноҳияи Ишкошим Шуҳрат Элчибеков. Боиси хурсандӣ ва шодмонии ҳамагон аст, ки имрӯз дар маркази ноҳияи Ишкошим бинои филиали рақами 72 Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ишкошим бо маблағгузории 2 347 160 сомонӣ аз нав сохта ба истифода дода шуд. Ҳайати кормандони филиали рақами 72 аз номи худ ва аз номи тамоми мизоҷон миннатдории амиқи худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат ва роҳбарияти раёсати Бонки амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон «Амонатбонк» иброз дошта, бо таваҷҷӯҳ ва ғамхорие, ки роҳбарияти олии мамлакат ва роҳбарияти олии раёсати Амонатбонк нисбат ба кормандон ва мизоҷон дар ин ноҳияи дурдасти мамлакат намуданд, ҷавобан ба ин ғамхориҳои саъю кӯшиши худро барои беҳтар намудани хизматрасонии бонкӣ ба харҷ дода, ваъда медиҳанд, ки дар ифои вазифаи худ пурмасъулиятона кору фаъолият хоҳанд намуд. Аз рӯи иттилои Шуҳрат Элчибеков, тавассути шаш адад марказҳои хизматрасонии бонкӣ дар ҷамоатҳои деҳот ба 161 адад ташкилоту корхонаҳои буҷетӣ ва ғайрибуҷетӣ хизмат расонида мешавад. Аз хизмати бонк 2500 нафар нафақахӯр, 2339 нафар пасандозгузор, 255 нафар қарзгирон ва 8343 нафар дорандагони кортҳои бонкӣ бархурдоранд. Дар бинои нави филиали рақами 72-и Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон «Амонатбонк» дар ноҳияи Ишкошим барои хизматрасонӣ ба нафақахӯрон шароити кофӣ муҳайё гаштааст. Аз диди як нафар нафақахӯрони ноҳияи Ишкошим, Холмамад Маликшоев, дар бинои кӯҳнаи бонк чунин хизматрасонии босифат имкон надошт. Имрӯз, рӯзи 24 ноябр, иди умумихалқии парчамро дар тамоми Тоҷикистон қайд гирифта истоданд. Бинобар ин ман ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон, ноҳияи Ишкошим, ифтитоҳи ҳамин нуқтаи бонк, бонки Амонатбонкро дар маркази ноҳия як фоли нек мебинем, чунки хизматрасониҳо дар нуқтаи пештара бисёр маҳдуд буданд ва шароити имконият даст намедод. Ҳозир дар нуқтаи нав ҳамаи шароитҳо муҳайё ҳастанд. Бояд қайд намуд, ки солиёни зиёд дар утоқҳои танги бинои кӯҳнаи бонк кормандон адои вазифа менамуданд. Сифати техникаи иттилоотӣ ва ҳисоббарорӣ низ ба талаботи замон мутобиқ набуд. Бо бунёд намудани бинои нав ба ихтиёри кормандони он техникаи нави компютерӣ дода шуда, ҳамаи онҳо бо маркази иттилоотӣ ва хизматрасонии Раёсати Бонки давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк пайваст мебошанд. Аз диди кормандони бонк интиқоли ҳама гуна маблағҳо ба ҳадди имкон осон гашта, дар муддати кӯтоҳтарин иҷро мегардад. Аз рӯи иттилои як нафар аз кормандони ҷавони филиали рақами 72-и Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк дар ноҳияи Ишкошим, Сайёра Мавлододова, онҳо кӯшиш менамоянд бо истифода аз шароити муҳайё гашта хизматрасониро ба мизоҷон ба маротиб беҳтар намоянд. Бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз ноҳияҳои дурдасти ҷумҳурӣ, ноҳияи Ишкошим, бинои бо тарҳи замонавӣ сохташудаи филиали рақамии 72-и Амонатбонк ба истифода дода шуд. Бино дорои шароити хуби корӣ буда, бо таҷҳизоти ҳозиразамон пурра муҷаҳҳаз шудааст. Мо, кормандони филиали Амонатбонки ноҳияи Ишкошим, аз ин ташаббуси роҳбари давлат, Пешвои муаззами миллат сипосгузор буда, миннатдории худро ба ҷаноби олӣ баён мекунем. Дар ҷавоб ба ин ғамхории Пешвои миллат мо, кормандон, кӯшиш мекунем, ки аз ҳарвақта дида ба мизоҷон боз ҳам беҳтар хизмат расонем. Аз рӯи иттилои роҳбарияти бонки номбурда, тариқи телефони боварӣ ва ба тарзи шифоҳӣ мизоҷон метавонанд фикру андешаҳои худро оиди сифати хизматрасонӣ арз намоянд.